дар филиали фурӯши дорухонаи Асл Фарм семинари маълумотдеҳӣ дар мавзӯи пешгирии бемориҳои роҳи нафас бо воситаи ингалятор доир гардид. Дар семинари маълумотдеҳӣ шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд тариқи ройгон ҷалб гардиданд. мутахассисони Юрия Фарми Украина барои сокинони шаҳр оид ба сабабу омилҳои гирифторшавӣ ба бемориҳои роҳи нафас тарзи пешгирии он маълумот пешниҳод намуданд. омади зимистон мебошад, ҳамаи касалиҳо бо роҳи нафас мегузарад, ҳама зуком шуда истоданд. барои ҳамин пеш гирифтани касалиҳои роҳи нафас ва дарди гулӯ бо ёрии ингалятор мо имрӯза семинар машваратро эълон кардем барои мизоҷони худ ва сокинони шаҳри Хуҷанд. зимни семинари маълумотдеҳӣ гуфта шуд ки бемориҳои шадиди роҳи нафас як гурӯҳ бемориҳое мебошанд ки онҳоро бемориҳои зуком низ меноманд. бемориҳо сабабҳои бисёр дошта нишонаҳояшон ба ҳамдигар монанд мебошанд. мақсади гузарондани семинар машварат бо ёрии духтурони оилавӣ бо мутахассисони корхонаҳои Украина Юрия Фарм мақсади асосии мо расонидан ба халқи пеш гирифтани касалиҳое ки ҳозир айни ҳол пеш аз даромадани зимистон сар мешаванд, роҳи пешгирӣ бо тарзи усулҳои нав, бо техникаҳои ҳозиразамон, яъне ингалятор, дига роҳҳо меомӯзонем, ёд метиҳем ки мизоҷони мо сокинони шаҳри Хуҷанд солим бошанд, ҳамавақт саломат бошанд. таъкид гардид ки имрӯз таҷҳизотҳои безарар ва ба саломатӣ фоидаовар ихтироъ гардиданд. яке аз намудҳои он ки дар семинар гуфта шуд, ингалятор ба ҳисоб меравад. гуфта шуд ки ингалятор барои пешгирӣ ва табобати бемориҳои гуногуни роҳи нафас пешбинӣ шудааст. таҷҳизоти мазкур барои сабук кардани сулфаи хушк низ муқаррар карда шудааст. таъкид ба ёд оварест ки дорухонаи Асл Фарм дар шаҳри Хуҷанд соли 2020 фаъолияташро оғоз намудааст. ҳоло дар шаҳр 5 нуқтаи фурӯши Асл Фарм мавҷуд буда то соати 23 фаъолият мебарад. боз доруҳое ки нобуд аст, камёб ҳастанд, онҳоро аз шаҳри Москав аз 2 то 5 рӯза оварда дастрас карда истодаем. фарқияти дорухонаи мо аз дигар дорухонаҳо, дар дорухонаҳои мо бахшҳои зиёд ҳаст. яке аз онҳо бахшҳои ортопедия, техникаи тиббӣ, косметология, бахши модари кӯдак, чойҳои шифобахш мебошад. боз дорухонаи мо бо таҷҳизотҳои олмонӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аввалин дар мавҷуд аст, доруҳои мо дар онҳо гоҳ дошта мешаванд ки ин сифати баланд нигоҳ доштани доруҳоро таъмин менамояд. чунин семинар дар як моҳ як маротиба ба таври ройгон дар дорухонаи Асл Фарм гузаронида мешавад. гуфта шуд ки нафароне ки дар семинари омӯзишӣ ширкат меварзанд соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ мегарданд. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.